ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Мехоҳам ба шумо тоҷикистони азизу меҳрубону зебоямонро нишон диҳам. Лекин як гап аст. Зимистон қатъ шуд. Дар Тоҷикистон тобистон аст. Мана бинед. Гулҳои зебо баҳор шуд. Гули садбарг қатор шуд. Инҷо ободия бинед, зебогия бинед. Ина чӣ хел нозанин, чӣ хел хушрӯ. Ана гулҳои қадира ҳама шукуфтай. Бечора гулҳоям фиреб хӯрданда биромадан. Бечора гулҳо. Ҳам занакои қадира намерасанд. Семичка қадди. Анаи худам. Ина бинед чӣ хел хушрӯ. хайна хоҳари мара би хушрӯгира биохи хушрӯги ай қазиёт намешавад. Айда хушрӯш дар Хитой. Ана қадира блистет мекуна асфальта. Чӣ хел блистет кадаста. О пайкари навай, ана пайкари навай. Тарафда. Дидӣ? Хушу биненда. И таксиёмонанд. Не